дар деҳаи шидзи ноҳияи рӯшон зодгоҳи муовини раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Мирзонабод Алишер Худобердӣ маросими видо баргузор гардид. Тавре қаблан иттилоъ дода будем, 17 июни соли 2026 дар натиҷаи садамаи нақлиётии фоҷиабор дар ҳудуди ноҳияи Дарвоз нақлиёти хизматии марҳум бо ҳамроҳонаш ба дарёи Панҷ сарозер шуд. субҳи имрӯз ҷасади марҳум раиси вилоят аз рудхонаи Панҷ берун бароварда шуда дар деҳаи шидзи ноҳияи рӯшон, зодгоҳи фарзанди фарзонаи миллат, дар фазои ҳуснаангезу пурэҳтиром шоҳиди маросими видо бо муовини раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Мирзонабод Алишер Худобердӣ гардид. Дар ҷараёни маросим ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъзияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба аҳли хонаводаи марҳум ва сокинони сарбаланди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон расонида таъкид намуданд, ки дар гузашти нобаҳангоми Мирзонабод Алишер Худобердӣ талафоти гарон барои давлат ва миллати тоҷик маҳсуб ёфта, хотираи неки ӯ ҳамчун ходими барҷастаи давлатӣ ва фарзанди содиқи ватан дар таърихи давлатдории навини Тоҷикистон ҷойгоҳи арзанда хоҳад дошт. Зикр гардид, ки марҳум Алишер Мирзонабод дар тамоми давраи фаъолияти давлатӣ сиёсати созандаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро содиқона амалӣ намуда, барои рушди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, таҳкими сулҳу субот, вусъати корҳои ободониву созандагӣ ва баландбардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ саҳми назаррас гузоштааст. Бо эҳтироми хос хизматҳои арзандаи ӯ дар роҳи таҳкими давлатдорӣ, рушди устувори вилоят ва иҷрои вазифаҳои пурмасъули давлатӣ ёдоварӣ гардида, изҳори боварӣ карда шуд, ки корномаи пуршараф ва фаъолияти пурсамари ӯ ҳамеша қадршиносӣ хоҳад шуд. Аҳли хонавода ва кулли сокинони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таваҷҷӯҳи доимӣ, ғамхории падарона, дастгирӣ ва ҳамдардии самимӣ дар ин рӯзҳои вазнину мусибатбор изҳори сипосу қадрдонии самимӣ намуданд. Дар анҷоми маросим таъкид гардид, ки номи нек, фаъолияти пурифтихор, хизматҳои шоиста ва садоқати Мирзонабод Алишер Худобердӣ ба давлат ва миллат ҳамчун намунаи олии хизмат ба ватан дар хотираи мардум ҷовидона боқӣ хоҳад монд. имрӯз Мирзонабод Алишер Худобердӣ ба оғӯши хоки муқаддаси зодгоҳаш супурда шуд. Аммо роҳи хизмати содиқонае, ки ӯ дар ҷодаи таҳкими давлатдорӣ, ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва ободии як гӯшаи Тоҷикистони соҳиби истиқлол, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон тай намуда буд, ҳамчун намунаи масъулияти баланд, ватандӯстӣ ва садоқат ба давлату миллат дар хотираи мардум ва саҳифаҳои таърихи навини Тоҷикистони соҳиби истиқлол ҷовидона боқӣ хоҳад монд.